Салом мухлисони Барселона ва канали Барса TJ. Дастаи Каталония барои гузарондани чанд бозии дӯстона ба тури амрикоии худ рафт. Ханси Флик ҳарчанд дар идорааш кули ҳайатро надорад, вале ба инам нигоҳ накарда даста ба беҳтар кардани ҳолати физикӣ диққат дода омодагиҳоро ҷиддӣ ба роҳ монд. Дар навори имрӯза оиди навгониҳо атрофи даста ҳарф зада, ҳамзамон ба бозии нахусти Барса дар Амрико бо дастаи Манчестер Сити менигарем. ҳатман обуна шавед ва то охир моро ҳамроҳ бошед. навори мо бо дастгирии ширкати Ягекс омода шудааст, ки ҳамеша бо пешниҳоди коэффициентҳои баланд ва хизматрасониҳои босифат фазои варзиширо васеътар ва тамошои бозиҳоро ҷолибтар мегардонад. Дар Ягекс регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ин ба баъд муҳимтар аз ҳама барои шаҳрвандони Тоҷикистон бонус то 8000 сомони дар Аввалин ҳисобпуркунӣ бо промокоди TJBARCA пешниҳод мекунад. Барои соҳиб шудани бонус шумо метавонед ба ссилкаи дар комментария буда дароед. Ба ҳама муваффақият. Барселона таҳти роҳбарии Ханси Флик саҳифаи навро дар фаъолияти худ боз намуд. дидани муваффақияти Ханси ба симати сармураббии даста ҷолиб аст, бахусус дар бозиҳои санҷишӣ муқобили тимҳои бузурги аврупоӣ. қобили зикр аст, ки на ҳама лидерони даста дар ихтиёри Флик ҳастанд, чунки тими Олимпии Испания Кубарси, Лопес ва Гарсияро дар ҳайаташ дораду Торесу Ямалро барои гирифтани вақти кофии барқароршавӣ ба истироҳат равон намуданд. Манчестер бошад бозии сеюми худро дар турнеи амрикоии худ доир мекунад ва онҳо Селтикро нокум карда ба Милан бохта буданд. Сармураббии Манчестер Сити Пеп Гвардиола пеш аз бозӣ чунин суханонро оиди Барселона баён намуд. новобаста ба он ки бозии муқобили Барселона дӯстона аст, барои ман он аҳамияти хос дорад. шахсан барои ман Барселона дастаи фарқкунанда буд ва мемонад. ман имрӯз инҷо бо сабаби Барселона ҳастам, вагарна инҷо намебудам. ин даста ба ман ҳама чизро дод. ин ҳақиқат дорад. ман ба хотири ҳама имконияти додааш аз даста то абад миннатдор хоҳам монд. оиди кори Ханси Флик назари мусбит дорам. асос ба ӯ чизе дода шавад, ки ба аксари мураббиён намедиҳанд. гап сари вақт меравад. ман барояш хушҳолам ва муваффақият хоҳонам. гуфтаи Пеп амалӣ шуд ва ҳатто дар нахуст бозии санҷишӣ ба Ханси вақти бештар доданд. гап сари он меравад, ки рақобати Барселона ва Манчестер Сити бинобар номусоид будани боду ҳаво ҳудуди 1.5 соат дертар шурӯъ шуд. Ханси дар нимаи аввал ҳайати ба кулли эҳтиётиро баровард, ки 90% бозингаронро ҷавонон ташкил медоданд. ба қиёс ба Барса, Манчестер Сити бо ситораҳои худ аз қабили Грилишу, Ковачич ва Эдерсону, Холланду дигарон бозиро шурӯъ карданд. ҳарчанд таҷриба ва малакаи рақибон бештар буд, вале нахуст Барселона ҳисоби дидорро боз намуд ва дар дақиқаи 24 Пау Виктор аз як комбинатсияи олӣ ба голзанӣ даст ёфт. дери нагузашта Сити посухи худро гардонд. аз паси додаи Гвардиол бозингари ҷавони шаҳриҳо Нико Орайли дар дақиқаи 39 ҳисобро баробар намуд. пеш аз анҷоми нимаи аввал ба қавли рӯзҳо гол в раздевалке ба номи Пабло Торес сабт шуд, ки ҳимояи Ситиро яктарафа намуда Эдерсонро ба замин хобонд ва Барсаро боз пешсаф намуд. нимаи дуюм ҳарду даста ҳайати худро қариб ки пурра иваз намуданд ва ҳамин буд, ки Грилиш пас аз кӯшишҳои зиёд тавонист дар дақиқаи 60 номашро дар протокол сабт намуда тавозунро дубора барқарор кунад. дар умум вақти асосии бозӣ бо ҳамин ҳисоби мусовӣ ҷамъбаст шуд, вале аз нуқтаи назари банда ҷавонон дар қисми аввал беҳтару чолоктар ҳаракат мекарданд. ба назар Ханси ба ритми кории худ ворид шудааст ва аллакай ба бозингарон ошноӣ пайдо намудааст. дар задани зарбаҳои пеналти хулоса Барселона тавонист бо ҳисоби 4-1 ғолиб шавад ва турнеи худро дар Амрико бо ҳайати ҷавононаш бо пирузӣ шурӯъ кунад. Барселона бори дигар собит кард, ки бо такя ба Ла-Масия метавонад аз лаҳзаҳои мушкил худро берун созад. имрӯз мо дидем, ки бозингарони ҷавон чӣ иқтидорро нишон доданд. аз тамринҳо аллакай маълум аст, ки ин ҷавонон ташнаи майдонҳои калон ҳастанд ва мехоҳанд худро муқобили абардастаҳо нишон диҳанд. мо сӯи комёбиҳо роҳсипорем ва ҳадаф дорем, ки чизеро монанди Пеп дар Манчестер Сити бунёд кунем. ба шумо бозии даста писанд омад? сабки интихоб намудаи Ханси Фликро муқобили Манчестер Сити чӣ хел баҳо медиҳед? ҳатман дар ин бобат фикратонро дар комментария баён кунед ва пайгири мо бошед, чун дар пеш бозӣ бо Реал Мадрид моро интизор аст. то наворҳои баъдӣ хайр дӯстон.